Шунавандагони азиз, дар охир як мавзӯе ҳаст, мавзӯи рӯз: ҷигар ҷигарай, дигар дигар. Пас таваҷҷӯҳ. Дӯстам ба ман гуфт, ки назди акам омадам, аз акам кӯмак хостам. Даромадам, гуфтам: «Акаҷон, ба ман пул лозим». Акам гуфт, ба ман нигоҳ кард: «Надорам, пул нест». Чизе нагуфта, сарамро хам карда рафтам. Дар берун баромадгоҳ дӯсти акам маро дид, гуфт: «А, чӣ шуд бар ту?» Гуфт: «Каме пул хостам аз акам, акам дошт пул, лекин ба ман надод, рафтам». Гуфт: «Чӣ кор мекунӣ?» Гуфтам, ки тиҷорат, камтар корам ҳаст. Ба дигар восита кори ман буд шуд, ба дигар восита кори ман буд шуд. Аммо пас аз чанд сол баъд бохабар шудам, ки акам ҳамин корро ташкил кардааст, аммо ба воситаи дигар рӯшо ба ман пул надод. Ба ин хотир мегуфт: наздикон ҳар коре мекунанд бар мо, ин бар фоидаи мо аст, мо набояд хафа шавем. Ҳар коре ҳаст, зеро агар боз пул медод, ҳамин аст, ки боз пагоҳ пагоҳ оянда доим меомадем: «Ака, пул де, барои писарам мегирам, ака, пул де, барои дигар кор кунам». Ин буд яке тарбия. Аммо кам ҳастанд нафароне, ки ин душвориҳои зиндагиро тоқат мекунанд. Зиндагӣ ба монанди модар аст: гоҳ латту кӯбмон мекунад ва гоҳ оғӯшмон мегирад, бӯсамон мекунад. Ба монанди модар, яъне зиндагӣ ба монанди модар аст, латту кӯб мо мекунад ба хотири ислоҳ шудан ва ба хотири тарбия кардан, ва ширинии ӯ ба хотири муҳаббат аст, ки моро дӯст медорад. Ба ин хотир ҳеҷ вақт аз наздикони худ хафа нашавед. Ҳар коре мекунанд, барои мо мекунанд. Ҷигар ҷигарай, дигар дигар. Худро эҳтиёт кунед. Худоҳофиз. I know I'm way